маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ шуморо бо хабару гузоришҳои ҷиноятӣ ва дигар қонуншиканиҳо ки чанд рӯзи охир аз ҷониби мақомоти милитсия ба қайд гирифта шудааст шинос менамояд. дар студия бо шумо абдулмумин зайниддинзода. салом. дар пайи истеъмоли барзиёди машруботи спиртӣ пешсудшуда Буриев Али Муҳаммад сокини шаҳри Ваҳдат бо як нафар ҷавон исъоматкунандаи ҷамоати деҳоти баҳори шаҳри мазкур муноқиша намуда аз ҳиссиёти авбошӣ бо истифода аз корт 3 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими ҷабрдида зада аз ҷои ҳодиса фирор намудааст. ҷароҳатҳои расонидашуда боиси фавти ҷабрдида гардидааст. ҳамкорамон Моҳисон Назарова дар ин хусус гузориш омода кардааст. ҷиноят бар муқобили ҳаёт ва саломатии инсон ки боиси канда шудани риштаи умри нафаре мегардад, аксар маврид дар заминаи хусумату бадбинӣ ва қасду ғаразҳои таҳриршуда содир мегардад. аммо кирдори ҷиноятие ки дар ҷамоати деҳоти баҳори шаҳри Ваҳдат ба қайд гирифта шуд ва боиси фавти як нафар ҷавон гардид. байни содиркунанда ва марҳум ҳеҷ як хусумату ғараз набуда, танҳо истеъмоли барзиёди машруботи спиртӣ боиси рух додани ҳодисаи ҷиноятӣ шудааст. ҳодисаи мазкур санаи 18 ноябри соли ҷорӣ шабона содир шудааст. шаҳрванд Буриев Али Муҳаммад Додарҷонович соли таваллудаш 1982 сокини кӯчаи Ёрави шаҳри Ваҳдат ки дар ҳолати мастӣ қарор доштааст, бо иstiqomatkunandaи ҷамоати деҳоти баҳори шаҳри мазкур Тавқуф Тоҳир Фарҳодович соли таваллудаш 2000 муноқиша намуда аз ҳиссиёти авбошӣ бо истифода аз корт 3 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими ҷабрдида зада аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. дар натиҷа Тавқуф Тоҳир бо бардоштани ҷароҳати вазнин ба саломатӣ дар беморхонаи марказии шаҳри Ваҳдат бистарӣ карда шуд, вале дере нагузашта ном бурда дар беморхона ба ҳалокат расид. шишта будем нӯшидагӣ бояд шишаи дига гирифтем, омадем ҷои кор занг задан ки ҳам ҷои кор бием. омадем ҳамҷо шишарам шитем задем, гуфтем ки бояд пага соҳиби хона гуфт хай кор кунем, гуфтем гап нест. ки бо меҳмоно занг задан, касе ам бачаҳо да занг задан ки я меҳмон омадагиай. хай гуфтам бихир биё бова я шишаи калони алитра гирифт ва дига задем хай нами сабаби мастида ҳодиса рӯй дода. шишаи алитраи чӣ буд оғи? Арақ. гарчанде гумонбар пас аз содири ҷиноят фирор карда бошад ҳам кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат тавонистанд гумонбарро ба таври фаврӣ боздошт намоянд. нисбати Буриев Али Муҳаммад Додарҷонович дар шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат бо моддаи 110 қисми 3 банди В, яъне қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ки боиси марги ҷабрида гаштааст, парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомии вилояти Хатлон нисбати як нафар ҷавони 29 сола парвандаи ҷиноӣ барои содир намудани ҷинояти авбошӣ боз гардидааст. ин ҷавон бо як нафар сокини 34 солаи ноҳияи мазкур дар назди маркази дилхушии Ором муноқиша карда, дар баробари тартиботи ҷамъиятиро вайрон намудан, ҳамзамон бо корд ӯро захмӣ кардааст ки дар натиҷа ҷабрида ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши ҳамкоронамон аз вилояти Хатлон. ду нафара сокинони ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ Муродов Диловар соли таваллудаш 1982 ва Зайнуддинов Фарҳод соли таваллудаш 1992 ки пешсуд шудааст, дар пайи баҳсу муноқишаи байнашон ба миён омада санаи 17 ноябри соли ҷорӣ шабона соатҳои 22 бо ҳам занозанӣ карда дар ҷои ҷамъиятӣ бо овози баланд истифодаи дашномҳои қабеҳ ва таҳдиди зӯроварӣ намуда якдигарро мавриди латукуб қарор медиҳанд. Зайниддинов Фарҳод бо корди бо худ дошта ба мавқеи қафаси сина, тарафи рост шонаи чап ва рони пои рости Муродов Диловар зарба зада ба саломатию ҷароҳатҳои ҷисмонӣ мерасонад ва аз ҷои ҳодиса фирор мекунад. ин ҳодиса дар назди маркази дилхушии Ором воқеъ дар ҷамоати шаҳраки Абдурраҳмони Ҷомӣ ба вуқӯъ пайваста аст. хушбахтона гумонбари ин ҷиноят аз ҷониби кормандони милитсия дастгир шуда айни ҳол дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ҳолати ба миён омада баёнгари он аст ки ҳеҷ як амали хилофи қонун беҷавобгарӣ намонда парда аз рӯи ҳама гуна ҷиноят бардошта хоҳад шуд. ҳақоратам кард дашномам дод натонистам дигар хамаи дора кардам ҷа дастам дар чизе омад задамаш.
سه نفر ساکنان ناحیه‌های رودکی، واسه و همدانی ولایت ختلون برای غیرقانونی ربودن واسطه‌های نقلیات از جانب کارمندان میلیسیای پایتخت به دست افتادند. سیروجدین شکوری وابسته به چپدستی این نفرانی به جامعه خوفناک گزارش تهیه کرده است. ҳафтаи гузашта дар ҳудуди ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе якбора ду ҳолати ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомашина ба қайд гирифта шуда, ҷинояткорон ду адад автомашинаҳои тамғаи Opel Astra рақамҳои қайди давлатиашон 5428 MO03 ва 0147 OZ01ро ки ба ду нафар сокини ноҳияи фирдавсӣ тааллуқ дошта дар назди манзилҳои иstiqоматиашон беназорат меистод, бо рӯи шикастани оина вориди онҳо шуда ғайриқонунӣ ба самти номаълум ҳай карда бурданд. дар натиҷаи баргузории як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, кормандони мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе се нафарро ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти мазкур боздошт ва ба мақомоти милитсия дастрас намуданд. Кинҳо Менгатов Шуҳрат, соли таваллудаш 1996, истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ, Шаҳидҷони Давлат, соли таваллудаш 1998, истиқоматкунандаи ноҳияи Ҳамадонӣ ва Мирзои Файзалӣ, соли таваллудаш 1997, истиқоматкунандаи ноҳияи Восе мебошанд. зимни баргузории чорабинои тафтишотӣ муайян карда шуд, ки боздоштшудагон бо ҳам робитаи дӯстӣ дошта, нақшаи ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомашинаро таррезӣ ва сипас онро амалӣ намуданд. тавре муайян гардид гумбаршудагон автомашинаи тамғаи Opel Astra рақами давлатиаш 5428 MO03ро аз ҳудуди шаҳри Душанбе ба самти ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон бурда дар нимароҳ гузошта аз ҷои ҳодиса ғайб заданд, ки дар натиҷа аз ҷониби кормандони милитсия автомашина дарёфт ва ҷиҳати ба соҳибмулк баргардонидан ба шаҳри Душанбе дастрас карда шуд. бо назардошти ҳолатҳои мазкур нисбати гумбаршавандагон тибқи талаботи моддаи 252 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва гумонбаршудагон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. идомаи барномаи милитсия ҳомии ҷомеа. аз аввали соли ҷорӣ дар ҳудуди пойтахти кишвар 215 садамаи нохуши нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки бар асари он 29 нафар шаҳрвандон ба ҳалокат расида, 213 нафари дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. нимаи дуюми рӯзи 29 ноябри соли ҷорӣ низ ронандаи автомашинаи тамғаи хундай аксент рақами қайди давлатиаш 9496 TT05 Ҳакимов Фаридун, соли таваллудаш 1995, сокини шаҳри Ҳисор, ҳангоми ҳаракат аз самти кӯчаи Саъди Шерози ба самти кӯчаи Ҷабор Расулови пойтахт бо сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз удаи дораи воситаи нақлиёт набаромада, пиёдагард Қаимов Ҳусайни 56 сола, ки аз қисмати рости роҳ ба чапи роҳ тавассути роҳи пиёдагард мегузашт, пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард ҷароҳатҳои вазни ҷисмонӣ бардошта, дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. пиёдагард аз як канори роҳ ба дигар канори роҳ гузашта иста буд. суръати ҳаракати автомашинаи ман 100-110 буд. успети тормоз тарон накардам ва пиёдагарро зер кардам. айни ҳол нисбати ронанда Ҳакимов Фаридун тибқи талаботи моддаи 212 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шуда, ронанда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. тибқи супориши ҳукумати мамлакат дар ҳудуди кишвар ҳамасола маъракаи ободонӣ ва кабудгузоркунӣ ба роҳ монда шуда, тамоми корхонаву муассисаҳо ва аҳли ҷамоатчигӣ баҳри боз ҳам зебову сарсабз гаштани кишварамон дарахтони сояафкану мевадиҳанда мешунонанд. мутаассифона гоҳу бархилофи ин иқдоми нек ва ободкорона нафароне ёфт мешаванд, ки ба буридану нест кардани дарахтони мевадиҳанда ва сояафкан даст мезананд. шӯъбаи милитсияи экологӣ ва сайёҳӣ дар вилояти Суғд зимни хизматбарӣ буридани дарахт ва моҳидорӣ аз меъёри муайяншуда зиёдро ошкор намуданд. барои ҳифзи сарватҳои табиӣ ва таъмини амнияти экологӣ, масъулини милитсияи экологӣ ва сайёҳии Вазорати корҳои дохилӣ мунтазам чорабинӣ ва рейду амалиётҳои пешгирикунандаю таъсиррасонанда гузаронида, кирдори ба табиат харобиовар аз ҷониби шаҳрвандонро муайяну ошкор менамоянд. чунончи давоми ҳафтаи гузашта бе мувофиқа бо мақомоти ҳифзи муҳити зист буридани 11 дарахти сафедорӣ дар ҳолати нашъунамо буда аз ҷониби сокини ҷамоати деҳоти нуфароҷи шаҳри Истаравшан, амалест ки аз таъсири он муҳити зист зарар дид ва мавриди чораҷӯии милитсияи экологӣ қарор гирифт. дар ҷараёни корбарӣ ва назорат ҷиҳати риоя кардани қоидаҳои моҳигирӣ дар ҳудуди обанбори баҳри Тоҷик, милитсияи экологӣ далелҳои
далелҳоеро ошкор намуд, ки аз ҷониби моҳидорони хоҷагии моҳипарварӣ анҷом дода шуда ба талафоти захираҳои моҳӣ мусоидат менамояд. аз ҷумла ба ҷои мутобиқи иҷозатнома бо истифода аз 15 тури моҳидорӣ машғул шудан ба сайди моҳӣ, истифодабарии зиёда аз 40 тур ва аз ин ҳам бештар. маҳз риоя накардани меъёрҳои муқарраршуда дар коҳиш ёфтани захираи моҳӣ мусоидат мекунад. давоми моҳи ноябр кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар ҳудуди обанбори баҳри тоҷик, минтақаҳои шаҳру ноҳияҳои Конибодому Бобоҷон Ғафуров 5 ҳолати қоидавайронкунии моҳидориро ошкор намуда, зиёда аз 350 килограмм моҳӣ ва 2000 метр тури моҳигириро бо тартиб додани санад мусодира намуданд. мавриди зикр аст, ки ҳар як чунин муносибати дағал бо табиат аз маърифати пасти экологӣ доштани шахси содиркунандааш шаҳодат медиҳад. як нафар ҷавонзан истифодабарандаи шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ бо ирсоли навор аз мақомоти милисияи шаҳри Душанбе дархост намуд, то нисбати ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Camry рақами қайди давлатиаш 0202 US01 чораҳои дахлдори қонунӣ андешида шавад. ба иттилои муроҷиаткунанда ронандаи автомашинаи мазкур нисбати ӯ дағалона рафтор намуда, бо суханони қабеҳ шаъну шарафашро пас задааст. дар натиҷаи санҷиш муайян карда шуд, ки ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Camry Назаров Исмоил соли таваллудаш 1988 сокини шаҳри Душанбе мебошад. зимни пурсиш муайян карда шуд, ки номбурда дар ҳақиқат санаи 21 ноябр ҳангоми дар кӯчаи Аҳмади Дониши ноҳияи Шоҳмансур қарор доштан нисбати ҷавондухтари муроҷиаткунанда дағалона рафтор кардааст. вобаста ба ин нисбати ронандаи дағалгуфтор тибқи талаботи моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, суд нисбаташ ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 7 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 420 сомонӣ таъин намуд. эми нигоҳ доштани моликияти давлативу ҷамъиятӣ аз коми оташ яке аз вазифаҳои меҳварии оташнишонон ба ҳисоб меравад. дар заминаи татбиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳ зимистони солҳои 2021-2022 ва нақшачорабиниҳои сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти раёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар вилояти Хатлон нақша чорабинӣ тарҳрезӣ намуда, ҳолати қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхторро дар як қатори иншооти соҳаҳои маърифу тандурустӣ мавриди санҷиш қарор доданд. аз ҷониби мутахассисони соҳаи оташнишонӣ ҳолати то кадом андоза риоя шудани қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор дар ошхонаи назди мактабӣ, истифодаи печҳо, амбор, хобгоҳи хонандагон, ошхона, синфхонаву роҳравҳо дар муассисаи таълимии давлатии мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар ноҳияи Кӯшониён мавриди санҷиши мутахассисони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилоят қарор гирифт. тибқи таҳлилу натиҷагириҳо ҳанӯз ҳам дар самти истифодаи ноқилҳо ва таҷҳизоти барқӣ баъзе камбудиҳо ба мушоҳида мерасад. зимни санҷиш аз тарафи оташнишонон бо масъулон ва шахсони мутасаддӣ оид ба риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор суҳбат гузаронида шуда, ҳатмӣ будани риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор амали одамон ҳангоми ҳодисаи сӯхтор фаҳмонида шуд. чунин санҷиш аз ҷониби оташнишонон ҳамчунин дар муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявӣ, тавонбахшӣ ва будубоши доимии пиронсолон ва маъюбон дар ноҳияи Кӯшониён гузаронида шуд. дар ин муассиса низ мутахассисони соҳаи оташнишонӣ ҳолати истифода ва пайвастсозии ноқилҳои барқӣ, ҳолати бехатарӣ дар хобгоҳ ва истифодаи печҳои барқиро мавриди санҷиш қарор доданд. дар маркази равонпизишкии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят низ ҳолати риоя шудани қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор санҷида шуд. дар ҳар як иншооти санҷида шуда кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар вилояти Хатлон шурӯъ аз ҳолати ташкил ва нигаҳдории сипарҳои оташнишонӣ то ҳавзи нигаҳдории об, амборхонаҳо барои нигаҳдории ҳезум ва ангишсанг, хобгоҳҳо, ҳуҷраҳои бистарисозии беморонро мавриди санҷиш қарор доданд. зимни санҷиш ҳамчунин аз ҷониби оташнишонон бо роҳбарият ва кормандони масъули соҳаҳои маърифу тандурустӣ дар бораи тарзи истифодаи оташхомӯшкунаки дастӣ ва амали онҳо ҳангоми ҳодисаи сӯхтор суҳбат гузаронида шуд. дар ҷараёни санҷиш аз ҷониби кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар вилояти Хатлон нисбати шахсони муттасаддӣ ки қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхторро сарфи назар карданд ва ба камбудиҳо дар самти бехатарӣ аз сӯхтор роҳ доданд, протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуд.
бинандагони арҷманд инҷо расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. Барои ҳамкорӣ бо вазорати корҳои дохилӣ метавонед тавассути телефони боварии вазири корҳои дохилӣ 221 21 21 дар тамос бошед. Саодату сарбаландӣ ва хушии рӯзгори шумо таманнои ҳамешагии мост. Хайр, то барномаи дигар тансияту хушрӯз бимонед.